ассалому алайкум бародарои ҷон, акаҳои ҷон, додарои ҷон. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон боша. касое ки дар ғарибанд, чӣ дар Тоҷикистон, чӣ дар ғарибанд, ягон бор хоршон накуна. ҳама вақт зиндаву обод бошанд. файзу бараката худованд баташон ва муҳтоҷи як бегонашон накуна. бародарои ҷон, ҳамаатона сохт саломат омадин кор кунед. сохт саломат ба пеши падар, модар, зану фарзанд, хоҳару бародар будин. ва гуфтаниам бародарои ҷон, ай ҳаматон як хоҳиш дорам, лайк, подписатсия баҷоқед ва ҳатман илтимос ба программа VPN видеои моро тамошо кунед. фикротонро дар комментария бинависед. касое ки реклама дар кора метавонанд дар комментария номрошонро бинависанд. ака мо реклама карданиями сӯган бинависанд, ман ҳатман воқати тамос мебурам. ва имрӯза курси мо 1000 рубл 162 сомону 80 дирам то ҳол на паст на боло шудагия бародарои ҷон. ва доллар бошад 1021 сомону 40 дирам, евро бошад 1015 сомону 90 дирам. боқӣ сарбаланду обод бошед. худованд нигаҳбонтон бошад.